бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Шоҳасари Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷикон ба ҳар як хонадони сокинони ноҳияи шаҳри Нав дастрас гардида буд. Намудагини ҷамоати деҳот китобҳои дастрасшударо аввалан ба кӯҳансолтарин сокинони шаҳрак ва деҳот расонида буданд. ин иқдоми хиратмандонаи пешвои миллат мардуми ноҳияи шаҳри Навро хеле шод гардонида, онҳо иброз доштанд ки фарзандони мо ва насли наврас дар наҷаи хондани ин китоб аз таърихи гузаштагони худ огаҳ гардида ба меҳри ватандӯстонаи меҳанпарастона оянда дар рушди Тоҷикистони азиз саҳми арзанда мегузоранд. қаҳрамони гузориши мо собиқадори меҳнат Музаффар Дадабоев китоби тоҷиконро бори чандум аст ки бо фарзандону набирагон мутолиа менамояд. халқи тоҷик вуҷуд доштанашро исбот кард, ин ҳамин китоб буд. Ва ман дуюм гумон мекунам ки ин асари тоҷикони Бобоҷон Ғафуров аст ки вай хулосии чандин солаи тадқиқотҳои олимонро баровард ва исбот кард ки бори дигар ки тоҷикон яке аз халқҳои қадимтарини ҷаҳон буда, дорои таърихи бою маданияту фарҳанги ғанианд. Бояд рӯи мизии ҳар як хонадон бошад ки дар он асоси давлатдорӣ, пайдоиши тоҷикон, пайдоиши давлати тоҷикон дар гузашта, симоҳои барҷастаи онҳо ва дар таъсири онҳо ба тамаддуни ҷаҳонӣ хеле васеъ баён ёфтааст. китоби тоҷикон шоҳасарест ки таърихи халқи кӯҳанбунёди гузаштагонро бозгӯ намуда ба ҷавонон дарси матонату худшиносӣ меомӯзад. иқдоми наҷибу маърифатпарваронаи сарвари давлат бешак барои дар рӯҳияи худогоҳӣ ва худшиносии комил ба воя расидани насли наврас мусоидат менамояд. бояд аку ҳар як оила албатта бо ақли худ, бо ташаббуси худ, бо фаҳмиши худ бояд инро омӯзад, фарзандон ба фаҳмонад, наверо ба фаҳмонад ва номи тоҷиконро дар оянда баланд бардоштан дар кор. Ба фикри ман бисёр хуб мешуд ки ҳамин асарро бо радио, бо телевизион низ дар барнома дохил карда боб ба боб ё ки мавзӯъ ба мавзӯъ тарғибот кунанд дар телевизион ҳам. ин бисёр фоидаи калон дошт ва хизмати калон мекунад. ва ман умед дорам ки ҳар як тоҷик, ҳар як тоҷикистонӣ аз ин китоб рӯҳи илҳом гирифта барои баланд бардоштани шарафи тоҷикон, барои баланд бардоштани давлати тоҷикон ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад. ба андешаи сокинон тақдими асари безаволи тоҷикон имкон дод ки насли ҷавон ва ояндасози миллат зимни мутолиаи он бо таърих, маданият, урфу одат ва давлатдории ниёгони худ шинос гардида аз гузаштаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик огаҳ гардиданд.